салом алейкум дӯстон азиз, хуш омадед ба канали мо Мегабозор. Бародарон азиз, имрӯз срочно асби фурӯшӣ дорем. 10 сола асб нархаш 25000 сомон бо арзон мешавад. Суроға Данғара. Телефон 902 60 15 49. занг занед, савдо кунед. бародарон азиз, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем, ба мо рой кунед. номер дар рӯи экран. Дар канали реклама ройгон аст.